Салом алейкум бародаро, ҳоли мо дар назди ошхона Бахт қарор дорем. Ноҳияи Рашт. Вахш боша. Ҳамҷа ҳатман обозӣ кардия мақсад. Ин аз зане ки мебинем мақсад Бахт шитаи ошхона буд мақсад. Ошхона яъне ки ресторан буд. Солҳои сол кор намекард. Ҳози ҳамира кор дадровардагия мақсад. Ободонӣ кесам. Ободонӣ кесам. Бо ишо скоро ҳами ҳуй мешава, кушода мешава. Биёен ҳамиҷа. Кас ки бихоҳад хеле мефоратон, ҳам хеле биёен дам гирем, одих кунем, бирем. Мо ҳамиҷаем. Мо мардуми Вахш меҳмондӯстдорем. Биёен. Ин нигоҳ кун, ошхонаро нав кесанда мақсад. Пара бо чётко метавонӣ. Ай ком пара? Али? Ай ну параш. Оз мерем. Бародарони азиз, ҳамон куприке ки меган тамоми мардуми Вахш дар ҳаминҷо обозӣ кардагия. Об иҷо ба дараҷаш тоза. Ба дараҷаш овуш тоза. Инҷа ҳамон мости болои ошхонаи Бахт аст. Мақсад кас ки аз тарафҳои ҳамин ноҳияи Вахш боша, аз тарафҳои Кошобод ё Кирбуд, ҳаминҷа ҳатман обозӣ кардем, оби ҳаминҷаро хӯрдагем. Ин зане ки мебинед, инҷа дар давраи Саид ошхонаи Бахт буд, бо сабабҳои гуногун ҳамира ай кор монда буд. Бо ина иншоалло ки скоро ҳамира сохтесанд ва истифода метавонанд. Биёен ҳамиҷа, ҳамиҷа лаззат барем. Вахш, оби ширине ки оби дарёи Вахша мақсад истифода барем. Саломат бош. Салом ба ҳамаи мардуми тоҷик, салом ба мардуми Вахш. Ина бародаро, ҷое ки шумо оббозӣ кардагем, шиноварӣ кардагем, дар ин ҷо дар ин столои шиштагӣ ягон чӣ хӯрдагем, даври Союзда бародаро, даврае ки гапо вақти гармида дар ин канал оббозӣ кардагем. Ин ҳамон канале ҳасте ки дар вақти кӯдакитон шумо оббозӣ кардагем. Не ин рӯз мо омадем наворбардорӣ кунем ки шумо лака мардаки калон шудагем, зана кӯдак дорем, не ки ҷои таърихӣ, ҷое ки зодгоҳтон бо ҷое ки мегаштем, ҳамон ҷоро наворбардорӣ кунем ки шумо ба хотир биёрем кӯдакиётонро. Салом алейкум. На бародаро, ҳамун куприк, ҳамун об, на он магазин. Ина бародарони азиз, ҳамун куприка, ина куприки Вахш, оби Вахш, беҳтарин об, об тоза. Бародаро, кор дар Тоҷикистон, дар Вахш. Пансмишка туркиясе бародаро? Пансум меган. Пансумо? Эй бача, 5 сум будай ту? 5 сум чие бача? 5 сум нест? Арзоне. 5 сум нест? Не, дар асл 300 рубл мақсадам ишка ту. Не, они я 15 сум зесе, честное слово. 10 сум нормально. Нормально 10 сум. Ако баланд нест. Инҷа чӣ мешида боша? Ягон ресторан мешавад, чӣ мешавад? Чойхонаам хеле меган. Созагана. Ҳамун чойхонае ки дар давраи Союз буд мақсад бо сабабҳои гуногун аз байн рафта буд, ҳамира ина бо ай сарака хӯрдан я соҳибкори ватанӣ сохтесанд, мақсад бачаҳо кор кесанд. Обод кардесанд. Иншоалло ки ҳамҷа мешавам, месупорам. Биёем ҳамҷа истифода барем мақсад. Биёем вақт хулосиш кунем. Ташкило хуб хуб мекунам, баъд рӯза қисмира бионҷа бигзаронанд. Не ки бо ҳама бачаҳо мегӯянд ки мақсад кас ки дар ҳамҷа кор кеса, ба хотири кор кардан омадани бошем Тоҷикистон, лучи наёем. Пул ки надошта бошем, наёем. Кор ҳастае не ки арзон, кори арзон мегӯям мақсад. Ин ҳамҷа 10 сомон риск кеса дар ном 10 метр баландӣ мақсад. Бо 4 нафар дар як квадрат кор кеса. Шикам қарор кор мекунад, фақат мехӯри ҳам зиндагит боли менамерад. Ҳами дар ҳамун Россия ай любой ҷо любой кор ки шава кадам гирем, пул қати бием ки мақсад ям корора накунем. Шикатур накунем, бием ҳами зани бисозем, да мақсади ма. Дом бисозем, а? Ба шикатура ки мекунам? Ҳамаю домсозӣ биям. Дар ҳаминҷа? Ина я шерони наравем, кардестам. Ё бо мекунам. Кор хуб ай, кор кунӣ соза, ё? Ахи як дар ноҳияи Вахш чойхонае ки даври Союз буд, ҳамонро таъмир карда истодаанд. Боз ба пуррагӣ нишонтон метем бародаро, ва бародаро гап мезананд дар бораи кор, чӣ хелаи кор, чанд сумай, шикатур, болои об, ҳамон чӣ хеле ки пештара буд, бо ай пештараша хубтар мешавад. На бародарони азиз, мардум кор кистан. Мардум кор мардум дар оҷа рӯз мегӯяд Тоҷикистон бирем, Тоҷикистон бирем ҳамашон. Чӣ хел мешавад баъд кор? Меян кор меоянд ё ки не? Боз ин ҳамун ошхонаи вақте ки дар давраи Союз буд, болои дарё дар мақсад дар ҳамунҷо қарор дорем. Ин бо дастгирӣ аз соҳибкори ватанӣ дар сарака обод шудааст. Мақсад инҷа бачаҳо кор кесанд, бачаҳои Россия омаданд, дигар раҳо маҳкам шуд, рафта натонистанд, ҳозир ҳамҷа кор кесанд. Ҳамаш бо подписчикои ма буданд. Ҳама кор кесанд ҳамҷа. Ҳаст ки чизи кутания, чизе ки мехоҳем мақсад бо бен скоро ҳамҷа кушода мешавад, ҳамҷа истифода барем. Хеле ки мебинем лави дарё дарда чиста ҷои дамгирӣ буда ҳамҷа. Каси ҳам ноя вақт бошам, территорияи вақт бошам, мақсад ҳамин дарёро обозӣ кардия. Чи ҷа чӣ хела ранги шартуз семени биён ё ки қатъи? Чӣ хел? Дар шартуз гуфтӣ ку? Иҷа ҳама бачаҳо мардуми вақт меҳмондорӣ айлубой ҷо биё мақсад мо ҳамҷа меҳмондорӣ мекунем. Биё, оилавӣ ҳам биё саршона мекунем, на? Саломат бошед. Не бародаро. Ҳамин бародаро дар инҷа кори уфта кор карданд. Рафтем. Не бародаро. Ха ки язна намедонам куҷо шид ки. Нарафтем. Мегӯм язна куҷо шид ки наёфтем. Язна моро дид ҳамин ҳисоби камера гирифт. Куҷо шид? Мондои кор. Чӣ хела яқин нест охи кор. Дар хунукӣ одат карди, дар ин гармӣ чӣ хел кор мекунем? Унҷа хунук буда? Россия хунук. Мо мерем ҳамун хунукӣ шумо бесем ака дар ҳамин давлат ободӣ. Инҷо гаштем. Аку. Худо розӣ боша, обод шава. Албатта меем бо ҳаминҷоро наворбардорӣ мекунем, шумо дар нишон метем ки хел обод шуда. Намефрой. Иншолло, иншолло насиб. Майли, я таҷик самбои ТВ Екатеринбург. А как там? Блогер шо. О, телефон бугарсем какая чойхона ба чойхона. Қафо бизга. Занака не.